ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони тоҷикистон. дар студия Санавбар Абдулҳамидова. пойтахти ҷумҳурӣ шаҳри Душанбе дар як муддати кӯтоҳ симои худро тағйир дода, аз лиҳози иқтисодиву иҷтимоӣ ва меъёрҳои дигаре барои шаҳру шаҳрсозӣ лозимаву зарур ба дастовардҳои комил муяссар гаштааст. баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ки таи чанд соли охир дар пойтахти мамлакат доир гаштанд, на танҳо шаҳри Душанбе, балки Тоҷикистонро ба ҷаҳониён бештар муаррифӣ намуд. меҳмонону сайёҳони пойтахт Душанберо шаҳри гулҳо, ободиҳо ва шаҳри сулҳ ном мебаранд. гузориши Манучеҳр Ализода дар ин хусус. инсонро ақлу хирад ва либос зинат мебахшад. шаҳрро фазои амну ором, тарҳи зебо, тозагӣ ва ҷараёни пешрафт. симои пойтахти ҷумҳурии шаҳри Душанбе на танҳо ба ақидаи меҳмонону сайёҳон ки идеи дар масири солҳо чанд маротиба меҳмони пойтахт мешаванд, балки сокинони худи шаҳри Душанбе низ бо хушнудӣ изҳор медоранд ки таи чанд соли охир шаҳри Душанбе аз ҳама ҷиҳат рӯ ба тараққӣ дошта, зебогии он дар ҳар фасли сол ба худ хос аст. аммо бояд гуфт ки он чизе ки ба табиати Тоҷикистон рабт дорад ва мамлакати моро зебо мегардонад, аслан каме дур аз пойтахт ва дар манотиқи кӯҳӣ метавон мушоҳида кард. зебоии Душанбе бошад қабл аз ҳама диду завқи баланд, фарҳанги шаҳрдорӣ ва заҳмату машаққати зиёдро тақозо мекунад. вақте ки сухан дар бораи ободонӣ меравад, мо бояд ба чашми дил, ба чашми назар нигоҳ кунем. ҳар саҳар бовар кунед, вақте ки аз кӯчаҳои шаҳри Душанбе мегузарем, мана ҳамин боғҳои зебо, растаҳои зеборо мебинем, одам нафаси тоза мекашад, рӯҳ илҳоми нав мегирад. ба гуфти шоир, аҷаб шаҳри дилораи Душанбе, хаёлам зеби дунёи Душанбе. дар ҳақиқат дар 3-4 соли охир симои Душанбе ба куллӣ тағйир ёфтааст. ана ҳамин боғҳоро нигаҳ кунед, дар 3-4 соли охир тамоми боғҳо пуrodаманд. кадом вақте ки новобаста аз шанбею бозор, тамоми рӯзҳо дар боғҳо доим одамо истироҳат мекунанд. чӣ пиру ҷавон, чӣ калонсолу нафақагир, яъне ҳама хурсанданд. ҳама ин ба фикр мекунам, ҳама ин аз дастгирии бевоситаи шаҳрдори шаҳри Душанбе ҳаст. аз дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. ҳама рӯза дар ҳама фаслҳои сол, субҳгоҳон ва ҳатто дар дили шаб ки мардум дар хобанд, масъулон ҷиҳати ободиву тозагии пойтахт заҳмат мекашанд. омили муҳим дигар барои дилхоҳ давлату аз ҷумла шаҳр ин пойдории қонун ва оромиву субот аст. сайёҳон бештар аз рӯи кадом меъёру талабот маконеро барои саёҳату боздид интихоб мекунанд? он давлату шаҳре ки он ҷо орому амн буда фазои сулҳу субот танинандоз аст. тоҷикистону Душанбеи кунунӣ дар қиёс ба 30 соли қабл на танҳо ба куллӣ фарқ мекунад, балки дунёи дигар аст. барои собит намудани он ки ақидаи мазкур муҳобот нест, моро зарур аст танҳо ба ёд биёрем баҳори солҳои 90-умро ва бо имрӯзи пойтахт онро қиёс кунем. шаҳри Душанбе дар Тоҷикистон бузургтарин маркази илмиву фарҳангӣ, сиёсӣ ва иқтисодӣ аст. қалбу симои Тоҷикистон пойтахти он шаҳри Душанбе аст ки танҳо дар 3 моҳи соли ҷорӣ қалби ҳазорон меҳмонону сайёҳонро тасхир кардааст. якояки онҳо нахуст аз фазои ором, раванди пешрафт ва ободии пойтахти азизамон изҳори назар мекунанд. Душанбе шаҳри орзуҳо, бевосита бо дастгирои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, Душанбе аз пештара имрӯзҳо ба як шаҳрҳои зеботарини рӯи дунё ташаккул ёфтааст ки мо ҷавонони кишвар аин ободӣ, аин зебогии шаҳри Душанбе дида намуда ба худ як таассуроти нек мебардорем. бовар кунед ки ҳар субҳ ё ҳар бегоҳ ё дилхоҳ вақт агар ба кӯчаҳои шаҳри Душанбе бироӣ, аз зебоии Душанбе ба худ як нерӯ мегирӣ. дар ин сатҳи баланд зебову диданӣ нигоҳ доштани симои давлат пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе далели на танҳо боло рафтани сатҳи зиндагӣ ва вазъи иқтисодии мамлакат буда, балки бозгӯи дониш, масъулияти ҷиддӣ ва ҳисси баланди зебоипарастии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст ки зери партави сиёсати инсонгароёнаву дурандешона ва ояндасози пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияти худро ба роҳ монданд. зиндагии имрӯзи сокинони пойтахт дар фазои сулҳу оромӣ нишон аз таҳаррук додан ба раванди ободониву тараққиёт аст. шаҳри Душанберо дар дунё на танҳо ҳамчун пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, балки ҳамчун шаҳри сабз, шаҳри тоза ва шаҳри сулҳ мешиносанд. чанде аз меъёрҳои ҷаҳоние ки бозгӯи онанд ки ин ва ё он шаҳр шаҳри пешрафтаву муосир аст, муҳайёву пойдор будани омилҳои зерин аст. оромиву субот, тозагии экологӣ ва эстетикии шаҳр,
нақлиёти ҷамъиятӣ, майдончаҳои варзишӣ барои хурдсолон ва калонсолон, дур будани бозорҳои бузург аз маркази шаҳр, лоиҳакашӣ, тарҳсозӣ ва сохтумон ки ҳамаи инро мо дар пойтахти мамлакат баръало мушоҳида карда метавонем. ва бубинед ки дар феҳристи меъёрҳои ҷаҳонӣ дар ҷои аввал меистад оромию субот, ки онро низ сароғоз аз пойтахти мамлакат то ба дурдасттарин манотиқи ҷумҳурӣ мо баръало мебинему эҳсос мекунем ки ин бахти баланди мо аст. барои баргузории чорабиниҳои байналмилалӣ дар шаҳре макони баргузорӣ бояд ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ бошад ва мову шумо шоҳиди онем ки дар чанд соли охир чандин чорабиниҳои байналмилалӣ дар сатҳи олӣ дар пойтахти мамлакат баргузор шуданд ки ин нуфузи на танҳо пойтахт балки тоҷикистонро дар ҷаҳон боло мебарад. манучер ализода, меҳрӯзи ҷумъа, аз пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон, шаҳри душанбе, шаҳри сулҳ, барои барномаи ахбор. дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷавонони ғайёру ватандӯст дар рӯзи даъватшаванда бо рӯҳияи меҳанпарастӣ баҳри дифои арзишҳои миллӣ ва якпорчагии ватан ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуданд. навазкарон бо ифтихору сарбаландӣ адои хизмати ҳарбиро дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон рисолати ҷавонмардии ҳар фарди ватандӯст унвон карданд. дар рӯзи даъватшаванда бо ифтихор аз иқдоми ватандӯстонаи фарзандон волидайни даъватшавандаҳо низ иштирок намуданд. гусели навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо дарки рисолати баланди шаҳрвандӣ ва тантанаҳои хоси ифодагари мазмуну муҳтавои ватандӯстӣ сурат гирифт. гузориши хабарнигоронамон аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат. худшиносии миллӣ, меҳанпарварӣ ва дарки баланди ватандӯстӣ, рӯҳия ва ҳамовозии ҷавонони пойтахт баҳри пайвастан ба артиши миллӣ дар рӯзи даъватшаванда ифтихори сартосариро ба вуҷуд овард. ба ифтихори шомил шудани ҷавонон ба сафи ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши фахрӣ ташкил гардида волидони ҷавонони ватандӯст аз омодагӣ ва ҳавасмандии фарзандон барои ҳифзи марзубуми кишвар сарбаландӣ баён намуданд. ман ифтихор дорам, ин фарзанди дуюми ман аст ки ба сафи артиши миллӣ мепайвандад. фарзанди калонии ман ҳозир дар сарҳад хизмат мекунад. ман ифтихор дорам аз фарзандони худ ки чун мардонавор хизмати ватанро адо мекунад. шароит муҳайё аст. фарзанди хурдиам ҳам баъд аз ӯ ибрат гирифта ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайванд. имрӯз барои ман ҳамчун волидайн ин боиси фахр аст ки фарзанди дуюми ман ҳам ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил мешавад. ҳамовозӣ ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ дар рӯзи даъватшаванда дар шаҳри душанбе ки шумораи зиёди сокинону ҷавононро ҷамъ овард, намояндагони роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, вазорати мудофиа, аз ҷумла падару модарони даъватшавандаҳо ширкат намуда ҷавононро бо ин рӯзи пуршараф табрик ва баҳри адои хизмати софдилона ба нафъи халқу миллат ҳидоят карданд. тайёрӣ ва омодабошии ҷавонон барои пайвастан ба артиши миллӣ ки аз рӯи ифтихору ҳавасмандӣ сурат мегирад, гувоҳӣ аз он аст ки дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе масъалаи тарбия ва низоми тайёрии тодаватии ҷавонон хуб роҳандозӣ гардида, даъватшавандаҳо аз рӯи ҳавасмандӣ барои адои хизмати ҳарбӣ имрӯз омодагӣ баён мекунанд. ман пас аз хатми донишгоҳ мехоҳам ба мисли дигар ҷавонмардо ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кунам. ватан ватан аст. ватан шарафи ман аст. ифтихор дорам аз дигар ҷавонмардо, ифтихор дорам аз ин ватан. ман аз ин ҷавонон фахр дорам. ман хонандаи муассисаи таҳсилоти умумиёнаи умуми рақами 33 баъди хатми мактаб омодаам ба хизмати ҳарбӣ равам. дар рӯзи даъватшаванда бо гулдухтарони худамон иштирок мекунам ва барои ман як фахр аст ки мо чунин ҷавонмардони серғайрат дорем ва пурқувват дорем. онҳо метавонанд ватани моро, обрӯи ватани моро боло гардонанд. мо аз чунин ҷавонмардон фахр мекунем. бо такя ба афзудани майлу рағбати ҷавонони синни даъватӣ барои пайвастан ба артиши миллӣ ки имрӯз сипари боэътимод унвон мегардад, дар асоси дастури роҳбарияти шаҳри душанбе довталабон сароғоз бо роҳнамоӣ дар мактаби муттаҳидаи техникии ҷумҳуриявии ташкилоти мададгори мудофиа омӯзонида шуда аз рӯи тахассусҳои зарури мутобиқи талаботи ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб карда мешаванд. бо ин мақсад имрӯз шаҳодатнома ва ҳуҷҷатҳои тахассусӣ низ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. пойтахт низ нахустин шуда аз ҳисси ватандӯстии ҷавонони душанбешаҳр мужда медиҳад. зиёда аз 300 нафар ҷавононе ки тӯли 3 моҳ дар мактаби муттаҳидаи техникии ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон марҳилаи омодагии тодаватиро
дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ пурра сипарӣ намуда, ҳамчун сарбози соҳиб ихтисос гардиданд ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар карда мешаванд. нерӯи муҳофизатӣ ва сипарӣ бо эътимод бо иқтидори муосири мудофиавӣ хоса шароити хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат барои хизматчиён имконоти замонавӣ муҳайё гардида хобгоҳ, утоқҳои замонавии кори афсарон, ошхона, ҳаммом, хонаи фарогирӣ ва майдончаҳои варзишӣ амал мекунад. дар раванди табдили қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сипари бо эътимоди кишвар ки аллакай ниҳоди мукаммали ҳифозатӣ дониста мешавад, нахуз мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавӣ дар заминаи сохтори ташкиливу штатӣ, таъминоти моддиву техникӣ ва пуррагардонии сафи артиш бо мутахассисони касбӣ ба вуҷуд омада, амнияти давлату миллат, ҳаёти осоиштаи ҷомеа ва пешрафти тамоми соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ, тартиботи ҳуқуқӣ, таъмини волоияти қонун, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккил, пеш аз ҳама оромиву осудагӣ дар кишвар пойдор аст. имрӯз эҳсоси соҳибдавлатӣ бо дарки баланди масъулият тақозо гардида, ифтихор аз давлати соҳибистиқлол, арзишҳо ва дар партави сиёсати созандаву дастовардҳои он ташаккули андешаи миллӣ омили асосии рушд аз ҷумла устувории пояҳои давлатдорӣ мегардад. дар ин марҳила ҳисси баланди худшиносии ҷавонон баҳри ҳифзи марзу буми кишвар бештар шуда, бо такя ба шароити муосири хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ҳавасмандӣ барои ба артиши миллӣ пайвастани ҷавонон зиёд гардидааст. эҳсоси баланди ватандӯстӣ, худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, омодагии ҷавонон баҳри ҳифзи марзу буми кишвар ва адои хизмати ҳарбӣ имрӯз меҳвари ватандорист ки аз рӯи ифтихори миллӣ бо ҳамовозии куллӣ сурат мегирад. Фахриддин Муҳаммадюсуф ба Удури Исам, Душанбе, Ахбор. дар деҳоти Воруғ ва Чоркӯи шаҳри Исфара маъракаи муҳими сиёсӣ, даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ба маъракаи нангу номуси ватандорӣ табдил ёфта, аз даъват то даъват сафи ихтиёриён барои хизмат ба модарватан бештар мегардад. ҳамин аст ки дар рӯзи аввали даъват дар деҳоти Воруғ ва Чоркӯ нақша барзиёд таъмин мегардад ва дар ҷумҳуре аз аввалин шуда аз иҷрои нақша мужда медиҳанд. ба муносибати гузели навазкарон дар деҳоти Воруғ роҳпаймоӣ доир гардида, хурду бузург садоқату самимият ифтихор аз ин ватанро возеҳ таҷассум намуданд. хизмат дар сафи артиши миллӣ мояи ифтихори ҳар ҷавонмард аст. хизмат ба ватан модар ин қарз асту ҳам фарз. шахсе ки ватанашро дӯст медорад, модарашро дӯст медорад, бояд ба хизмати ҳарбӣ равад. ҷавонон бояд қарзи фарзандии худро дар назди ватан иҷро намоянд. бо пуштибонӣ аз сиёсати созандау дурнигаронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, родмардони деҳоти Воруғ бо амри дилу виҷдон ба хизмати модар ватан, яъне ҳифзи марзу бум раҳсипор мешаванд. дар чорабинии бошгоҳ ки ба ифтихори гусели диловарон доир шуд, пиру барно, навазкарон ва волидони онҳо бо ифтихор аз ин ватани ободу озод ва пойдории сулҳу субот таъкид намуданд ки хизмат дар сафи артиши миллӣ қарзи ҷавонмардӣ буда, ҷавонон ҳангоми хизмат ҳаматарафа обутоб меёбанд ва аз мактаби мардонагӣ мегузаранд. ҳар нафаре ки ватанашро, миллаташро ва давлаташро дӯст медорад, барои ҳимояи марзу бум, дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ва манфиатҳои миллӣ бояд ҳамеша омода бошад. дар деҳоти Воруғ дар ҳар даъвати ҷавонон ба сафи артиши миллӣ, фарзандони шахсони мансабдор ба хидмати модар ватан раҳсипор мешаванд. ҳамчун фарди ҷонони ватан пас аз хатми факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии Тоҷикистон тасмим гирифтам ки аз ҷамоати деҳоти Воруғ ба хизмати ҳарбӣ сафарбар шавам. саҳми худро дар ҳимояи марзу буми аҷдодӣ гузорам. зеро барои ман аз Воруғ рафта хизмат кардан на танҳо ӯҳдадори шаҳрвандӣ, балки масъулият ва ифтихор аст. Воруғ сархати сарҳад ва маркази нангу номус аст. ғурури миллӣ ва ватандори мо пеш аз ҳама дар он зоҳир мегардад ки мавқеи расмии давлати худро ҳимоя кунем ва сиёсати пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷонибдорӣ намоем. давоми 5 сол мешавад ки диловарони Воруғ ва Чоркӯ бо таъмини нақша ва нишон додани ҳисси баланди ватандӯстию ифтихори миллӣ намунаи ибрати дигарон гардиданд. хизмат ба ватан қарзи ҳама мардон аст. дурӣ ва зи ватан шерраи номардон аст. ва имрӯз мо модарони Воруғӣ рисолати модарии худро ба ҷо оварда фарзандони худро дар рӯҳияи инсондӯстию ватандӯстӣ ва хештаншиносию худогоҳии миллӣ тарбия намуда барои хизмат ба сафи артиши миллӣ равона месозем.
дар деҳоти чоркӯ ба муносибати гусели диловарони чоркӯҳӣ бо иштироки садҳо нафар роҳпаймоӣ идона доир гардида, маъракаи гусели навазкарон ба як ид табдил ёфт. Сокинону волидони навазкарон сарфароз аз он буданд ки ҷавонони далери чоркӯҳӣ анъанаи бародаронашонро идома бахшида ихтиёран ба хизмати модарватан мераванд. онҳо дар минтақаи марзӣ умр ба сар мебаранд ва хуб медонанд ки муҳофизати марзу буми ватан ин ҳимояи оила ва дар умум давлату миллат аст. ҷавонони чоркӯ бо хоҳиши худашон бо хизмати ватан модар тайёр, мо модарон фарзандонро бо дуои неки модарӣ бо хизмати ватан равона карда истодаем. ман ҳамчун модар ба фарзандам мегӯям ки ватани азизи худро Тоҷикистонро ҳимоя кунад. маълум аст ки имсол ҳам чун солҳои қаблӣ дар рӯзи нахустини оғози маъракаи давлати баҳории ҷавонон ба сафи артиши миллӣ дар деҳоти чоркӯ нақшаи давлат барзиёд таъмин гардид. натиҷаи корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ, баргузории чорабиниҳои муҳим дар самти баландбардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва муҳимтар аз ҳама дарки мафҳуми ватану ватандорӣ аст ки имрӯз ҷавонон ихтиёран ба сафи артиши миллӣ пайваста содиқона хизмат мекунанд. дар яке аз қисмҳои низомӣ хизмати аскариро адо намудам. имрӯз омӯзгори муассисаи таълимии рақами 25 ба шогирдон дарси ватандорӣ меомӯзад. ватани амну осуда ва тавоно дорем. дар деҳоти ворух ва чоркӯ бо риояи суннатҳои нек, қадршиносии волидони навазкарон ва дигар шахсони масъул навазкаронро бо рӯҳияи шоду болида ифтихор аз ин сарзамини озоду обод ба хизмат гусел намуданд. хизмат барои ватан албатта барои ҳар як шаҳрванд, хусусан ба ҷавонони бонангу ори миллат худшинос ҷонфидо аввалин дараҷа мебошад. чӣ хеле ки пешвои муаззими миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар паёми худ ба маҷлиси олӣ қайд карданд, махсусан барои ҷавонон ҳимояи марзу буми ватан, манфиати давлату миллат аз муқаддастарин вазифа ва қарзи фарзандии ҳар як шахси Тоҷикистон мебошад. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар баробари қарзи фарзандӣ ва имонии виҷдонӣ ҳамзамон барои ҳар як ҷавонмарди бо нангу номус мактаби бузурги ҳаёт маҳсуб меёбад. зеро маҳз дар давраи хизмати аскарӣ онҳо моҳияти мафҳуми ватан, давлат, миллат, ватандорӣ, арзишҳои миллӣ ва хештаншиносиро дарк намуда, сабақи далериву шуҷоат ва садоқатро меомӯзанд. артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ки баъди соҳибистиқлол гардидани ватанамон таъсис ва бе ягон заминаи моддию техникӣ такомул ёфт, аз имтиҳони сангини таърих гузаштааст. имрӯз он қодир аст ки амнияти давлат, тамомияти арзӣ, дахлнопазирии марзу бум, истиқлоли ватани миллиамонро таъмин созад. маҳз бо дарки ҳамин масъулияти ватандорӣ, ҷавонони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ихтиёран ба сафи ҳомиёни ватан ҳозир шуда, дар таъмини ҳимояи марзу буми диёри аҷдодӣ ва муқаддасоти миллӣ саҳми бориз мегузоранд. маротибаи даҳум аст ки вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нахустин шуда нақшаи даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишварро дар рӯзи 1 дават пурра иҷро мекунад. чунин натиҷа бозгӯи ватандӯстиву ватанпараст, далеру шуҷоъ ва бонангу ор будани ҷавонони ин минтақаи баландкӯҳи кишвар мебошад. дорандаи медали нуқра ва биринҷӣ дар чемпионати ҷаҳон дар риштаи гӯштини кураш ва 5 кара чемпион дар шаҳри Москваи Россия оид ва ҷудо ҳастам. донишгоҳи технологии Федератсияи Россияро ба муваффақият хатм карда, имрӯз барои адо кардани қарзи виҷдон дар назди ватан модар аз Россия ба ноҳияи Дарвоз омадам. ман ҳамчун ғолиби мусобиқаҳои ҷаҳонӣ дар қатори дигар ҷавонони ғайюри Бадахшон мехоҳам дар сафи артиши миллӣ дохил шуда, хизмати ҳадмии ҳарбиро бо сари баланд адо карда ба назди волидайнам баргардам. ба артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда ба сари баланд хизмат намоям, зеро ин мактаб барои ҳар як ҷавонмард қарз аст. ман ҳамчун ҷавон яъне давлатшаванда мехоҳам ки хизмати ватан модарро сарбаландона адо намуда ба пеш падар модар то ба саломат баргард. ҷавонони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар сафҳои артиши миллӣ сарбаландона хизмати модар ватанро адо намуда бо матонату шуҷоати худ собит менамоянд ки онҳо дар таъмини амният ва ҳифзи марзу буми кишвари азизамон ҳамеша омода ҳастанд. мо ҷавонони ноҳияи Дарвоз бо чашми худ мебинем ки бо ғамхории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин дидбонгоҳҳои ҳозиразамон бо тамоми шароити муосир дар ихтиёри афзарону сарбозон қарор доданд. пас чаро мо қарзи виҷдонии худро
در ردیف دیگر جوانان مملکت ادا نکنیم، زیرا خدمت حربی برای هر یک جوان حتمی و شرف بزرگی وطنداری است. در شهر خوروغ با مناسبت گسیل جوانان به صف ارتش ملی جمعآمد تنتنوی روز دعوت شونده با شکوه و شهامت خاصه برگزار گردید. این نوبت نیز مراسم ادانه با راهپیمایی عمومی با اشتراک نمایندگان کسب و کار گوناگون از میدان غلبه تا نزد تئاتر ولایتی شهر خوروغ آغاز گردید. در مراسم سفربرکنی جوان پسران شهر و نویاهای ولایت به خدمت مادر وطن، سابقه‌داران مهنت و پدر و مادران جوانان وطن دوست دیار با شعار و آوازهای ترنم کننده آرمان‌های اجدادی و گرامی داشت ارزش‌های والای انسانی صداقت به این خاک و سرزمین اشتراک نمودند. امروز خوداختیارانه خدمت وطن مقدر کردن اومد. باوری کامل داریم که منشی جان بعد خدمت ادای حربی برمیگردد و وطن مادر خدمت میکند. قواهای مسلح کشور یک از رکنهای واقعا بنیادی و مهمترین دولت و سپر با اعتماد تاجیکستان به حساب میرود. محض به شرافت صداقت و جسارت کسبی، فداکاری و جانساری و خدمت‌های شبانه‌روزی هیئت شخصی قواهای مسلح مملکت امروز در جامعه ما صلح و ثبات پایدار گردیده مردم زندگی آسایشته حالانه دارند. ما جوانان ناحیه مرغاب و وطن صادق هستیم. مورد به ذکر است که جوانمردان خودشناس ولایت با اقدام شایسته خود برای دیگر جوان پسران مملکت نمونه عالی انسان دوستی و میهن‌پرستی خود را دوام چند سال اخیر اثبات نموده در هر یک دعوت جهت اجرای سریوقتی فرمان سرفرمانده عالی قواهای مسلح مملکت گنرال ارتش محترم امام علی رحمان به خدمت وطن مادر اختیاراً سفربر می‌گردند. در جمعآمد تنتنوی سفربرسازی جوانان ولایت به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان که به یک عید حقیقی ساکنان ولایت تبدیل یافته است، خرد و بزرگ با مهر به اندازه اشتراک کرده با جوانان سربلند ولایت مختار کوهستان بدخشان راه سفید و خدمت بابرا را تمنا نمودند. افتخار دارم از دلیری و جسوری فرزندان خودم. افتخار دارم از آن که فرزندان من امروز به صف ارتش ملی میروند و خدمت من بر این صدها هزارها میلیون ها مادران را میکنند. من امروز یک تن از مادران شهر خوروغ افتخار از آن دارم که پسر من برای حفظ خاک وطن به صف قوای مسلح مملکت شامل گردید. در روز اول دعوت خود اختیارانه حاضر شدند و کمیسریات‌های حربی گواهی آنند که در حدود ولایت پیوسته کارهای ترغیباتی و تشویقاتی میان ختم کنندگان صنف‌های بالایی مؤسسات تحصیلات میانه عمومی شهر و ناحیه‌های ولایت و والدین دعوت شوندگان گذرانیده می شود. ما جوانان نویر روشقلا همیشه آماده خدمت خلق و وطن خود آماده ایم. من امروز افتخار میکنم که عسکر بچه شدم. در مدت کوتاه‌ترین اجرا گردیدن نقشه دعوت به صف ارتش ملی بار دیگر اثبات آن است که جوانان سیاست خردمندانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان را همه‌جانبه پشتیبانی کرده با عزم و اراده قوی آماده حمایت این سرزمینی نیاگان میباشند. در قطار دیگر جوان پسران به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان شامل گردیدند. خدمت در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان به ما درس مردانگی و شجاعت و صداقت به وطن را می‌آموزاند. خوشبختانه امروزها فرزندان نویاهای درواز و مرغاب و شغنان، اشکاشیم و ونج و روشان روشقله و شهر خوروغ با درک بلند مسئولیت شناسی در یک روز بر حمایت وطن مادر سفربر شدند. از این رویداد فرافیزای خود اختیاران مادران سربلند ولایت بار دیگر باوری حاصل می‌کنند که جگربندانی به کمال رسانیدهشان چون سپری با اعتماد در اجرای عهده‌داری‌های حربی خود صادق می‌باشند. مادر دعوت شونده سلیمانوف مویز باشم. خدمت در صف ارتش ملی برای هر یک جوان پسر مکتب بزرگ خودشناسی و خودآگاهی است. ما مادران بدخشان سرفراز شکرگزار از آن هستیم که جگربندان ما نیز در وطن خود قرض فرزندی خویش را اجرا میکنند. پدر و مادران ولایت مختار کوهستان بدخشان از آن افتخار و بالیدروحند که فرزندان آنها در قطار دیگر جوانان شجاع میهن خاک مقدس کشور را از خطرهای احتمالی همه‌جانبه حفظ می‌نمایند و در تامین امنیت دولت سهمگزار می‌باشند. از جانب تشکیلات جمعیتی مددگار مدافع ولایت مختار کوهستان بدخشان به 130 دعوت شونده شهادتنامه رانندگی داده شد که آنها از این اقدام دوچند خرسند گردیدند. جوانان سفربر شده از عائله‌های زیایی و کارمندان ساختارهای دولتی 30% را تشکیل می‌دهند. جمع‌آمد تنتنوی گسیل جوانان ولایت مختار کوهستان بدخشان با تهیه برنامه فرهنگی جذاب و وطن دوستانه از جانب هنرمندان ولایت ادامه واقعی پیدا نمود. سرود و ترانه‌های دلاشوب
آشوب، رقص و بازی نوازکاران و والدین آنها به مراسم دعوت بهاری دلیران متین اراده ولایت مختار کوهستان بدخشان به صف قواهای مسلح حسنی انجام بخشید. در میدان قسم حربی قشانه‌های زودعمل وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان واقع در ناحیه رشت دعوتشوندگان از ناحیه‌های منطقه رشت برای شامل شدن به صف ارتش ملی حاضر گردیدند. رفت چاره‌بینی با شکوه از حس وطندوستی جوانان ناحیه‌های لخش، سنگوار، رشت، تاجیک‌آباد و نورآباد شهادت می‌داد و این مسئولیت شناسی باعث اجرای نقشه دعوت بهاری گردید. در همایش روز دعوت شونده نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه‌های منطقه رشت، مقامات حفظ حقوق، وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان، پدر و مادران دعوت شوندگان و سابقه‌داران و فعالان جامعه اشتراک نمودند. خدمت در صف قواهای مسلح برای هر یک مرد با ننگ و ناموس و تندرست و خودآگاه مکتب حیات و جوانمردی است، زیرا در این مکتب جوانان درس شجاعت و مردانگی گرفته حفظ مرز و بوم وطن عزیزمان را می‌آموزند. قوای مسلح جمهوری تاجیکستان زیر توجه بی‌واسطه رهبر معظم کشور پیشروی ملت قرار دارد. ما جوانان را لازم است که در حفظ منفعت‌های ملی، تحکیم پایه‌های دولت و دولتداری و تامین امنیت و ثبات کشور صادقانه باید خدمت نماییم. خلق کشور با فرزندان نیرومند خود قوای مسلح جمهوری تاجیکستان افتخار می‌کند. ما دعوتشوندگان ناحیه رشت وعده می‌دهیم که خدمت حربی و صاف دلانه اجرا نموده به خلق و ملت خود صادقانه خدمت می‌نماییم. در روز یکم دعوت بهاری به صف ارتش ملی جوانان ناحیه‌های منطقه با درک مسئولیت و حس بلند وطندوستی به کمیسریات‌های حربی حاضر شدند. آمادگی خود را برای خدمت در قسم‌های نظامی مملکت به خاطر حمایت مرز و بوم وطن اجدادیمان بیان داشتند. من صبرزاده فیضعلی استقامت کننده ناحیه سنگوار، ختم کننده دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان. پس از ختم دانشگاه با خواهش خودم با کمیسریات حربی ناحیه سنگوار حاضر شده اختیارم با صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان سفربر میشم. با جوانان گفتنیم که به مثل من اختیاران آماده خدمت مادر وطن را ادا نمایند. در این روز با شکوه به نوازکارانی که کورس رانندگی را ختم نموده برای به صف ارتش ملی شامل شدن شهادتنامه‌های رانندگی سپاریده شد. در میدان قسم نظامی نوازکاران مشق‌های نظامی آماده نموده سربازان را تماشا نموده والدین فرزندان خود را به دوست داشتن وطن و خدمت صادقانه هدایت نمودند. جوانان را ما دائما در مکتب‌ها در همه جبهه‌ها برای آبادی و برای در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت کردن تشویق و تقویت می‌بریم. با شرافیت سرور دولت امام علی رحمان روز تا روز شرایط و زندگی سربازان و افسران بهتر و خوبتر شده ایستاده است. به همه دعوت شوندگان مراجعت کرده میگویم که در راه خدمت صافدلانه مرز و بوم وطن دائما صادقانه تیار باشند. حمایت مرز و بوم وطن، حفظ ارزش‌های ملی، پاس داشتن دستاوردهای زمان صاحب استقلال کشوری عزیزمان رسالت هر یک شهروند مملکت میباشد. محض با درک این مسئولیت پنج ناحیه منطقه رشت در فضای تنتنوی نقشه دعوتی را اجرا نمودند. در انجام جمع‌آمد تنتنوی دسته هنرمندان بخش فرهنگ ناحیه‌های منطقه رشت برنامه عبارت از صداقت به وطن و افتخار ملی را منظور حاضرین کردند. ҳамасола дар мавсими баҳор ва тирамо бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон маъракаи муҳими сиёсӣ даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад. бояд гуфт ки баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи данғара рӯзи даъватшавандаи навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи баланд доир гардид. дар ин рӯз ҷавонони сарбаланду саодатманд ва ватандӯсти ноҳияи данғара бо шукргузорӣ аз таъмини сулҳ ва ваҳдати миллӣ сари вақт ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуда
шуда нақшаи давати ҳарбиро иҷро намуданд. ҷавонони бонангу номуси даврони соҳибистиқлол хуб дарк намуданд ки хизмат ба ватан қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагист. аз ин рӯ онҳо ҳамасола дар рӯзи аввали мавсими сафарбарӣ бо дасту дили нияти пок шуҷоатмандона ва далерона ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда қарзи шаҳрвандии худро адо менамоянд. насли ҷавони имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат намуда дарси шуҷоату мардонагӣ меомӯзанд. дар рӯзи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои артиши миллии фарзанди худро ба комиссарияти ҳарбии ноҳияи Данғара барои хизмат сафарбар менамоям ва имрӯз шароите ки дар қисмҳои ҳарбии тоҷикистон мавҷуд аст дар ҳақиқат тамоми шароитҳо барои сарбозон муҳайё аст. бо хоҳиши худ ва омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил шуда мехоҳам ки хизмати ватан модарро бо сари баланд адо намоям ва аз ҷавонон хоҳиш ба амал меорам ки омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил шуда адои хизмат намоям. дар идомаи маросими бо шукӯҳи гусели ҷавонписарон ба сафи артиши миллӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара аз дастгириҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар гардида зикр намуданд ки хизмати ҳарбӣ нишони равшанӣ эҳсоси ватандӯстӣ дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлату миллат ва халқи тоҷикистон мебошад. бо назардошти ин имрӯз шароити буду боши афсарону сарбозон ва таъминоти моддию техникии сохторҳои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат беҳтару хубтар гардида дар ин самт ягон мушкилоту монеагӣ вуҷуд надорад. ба хоҳиши худ мехоҳам ба хизмати модар ватан рафта ба мисли дигар ҷавонон хизмати модар ватанро адо намоям ва аз дигар ҷавонон даъват ба амал меорам ки мардонавор омада дар паҳлӯи дигар ҳам ҷавонону ҳамсолони худ рафта хизмати модар ватанро адо намоянд ва сарбаландона ба назди падару модар баргарданд. бояд гуфт ки ҳимояи неъматҳои муқаддас чун озодиву истиқлолият ва манфиатҳои милливу давлатӣ вазифаи ҳар фарди бонангу номус ватандӯсту ватанпарвар ва худшиносу худогоҳ буда ҷавонписарон хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишварро чун нишонаи олии шарафмандӣ мактаби матонату мардонагӣ ва далерию боҳиматӣ меҳисобанд. дар хотима барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ хотири ҳозиринро болида гардонид. дар варзишгоҳи коллеҷи тиббии ноҳияи Вахш ба муносибати гусели нахустин гурӯҳи ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ чорабинии рӯзи даъватшаванда оғоз гардид. мо бо сари баланд гуфта метавонем ки фарзандони далеру шуҷои ватани азизамон бо хоҳиши худашон ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда мехоҳанд ки ватани азизи худро ҳимоя намоянд. ман модари хушбахт ҳастам ки имрӯз фарзанди ман Абдуғафоров ҳасанҷон баъди хатми донишгоҳи миллӣ дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон хизмати ватан модарро адо карда истодааст. ман ба ҳамаи модарон гуфтаниам ки чӣ тавре ки дар дили фарзандони худ меҳри модарро ҷой карданд дар дили фарзандони худ ҳамон тавр меҳри ватанро меҳри ватандӯстиро ҷой намоянд. хизмат ба ватан модар барои ҳар як ҷавонмарди бонангу номуси ватан қарз мебошад. аз ин рӯ ҳар як ҷавонмард бояд ин қарзи худро дар назди ватан бо хизмати софдилона ва рӯҳияи ҷавонмардона иҷро намояд. дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шароити хизмат дар қисмҳои низомӣ ба маротиб беҳтар гардида давоми 2 соли хизмати ҳарбии ҷавонон дониши сиёсии ҳарбии худро баланд мебардоранд ва ҷисману рӯҳан обутоб ёфта бо сари баланд ба назди волидони худ бармегарданд ки ин мояи ифтихору сарфарозии ҳар як падару модар мегардад. дар идомаи чорабинӣ ҳамчунин дигар иштирокдорон аз ҷумла даъватшавандаҳо ва волидони онҳо оид ба хизмати ватанмодар андешаронӣ намуда ба ҷавонон дар ҷодаи хизмати ватан садоқатмандӣ таманнӯ намуданд. ман фарзанди бонангу ба номуси ин миллат ба комиссарияти ҳарбии ноҳияи Вахш ҳозир шудам барои хизмати модар ватан. омодаам дар ҳар як гӯшаи канори ватани азизам хизмати содиқона намоям. ба ин мақсад ҳамаи ҷавонони кишварро даъват менамоям ки барои хизмати модар ватан тайёр бошанд ва омада дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон
صادقانه خدمت نمایند. به 115 نفر جوانان که کورس‌های کوتاه مدتی رانندگی را ختم کردند شهادتنامه رانندگی سپرده شد. جوانان با عزم و اراده ناحیه وخش چون دیگر جوانان تاجیکستان صاحب استقلال با افتخار و سرفرازی آماده بودن خود را به خدمت وطن مادر بیان نمودند. من ختم کرده دانشگاه مالیه و اقتصاد جمهوری تاجیکستان آمده در ناحیه وخش در کمیسریات حربی نامنویس شدم و میخواهم به وطن خود صادقانه خدمت نموده هر یک پارچه زمین آن را محافظت نمایم و این چنین به تمام جوانان تاجیکستان دعوت به خدمت می نمایم تا اینکه آمده وطن خویش را محافظت کنند. همسالان عزیز، هر یک ما عهدهدار هستیم که هر یک پارچه خاک وطن را حفظ نموده دائما به خدمتش تیار باشیم. مورد ذکر است که در روز نخستین معرکه سفربرسازی جوانان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در ناحیه وخش نقشه دعوت به خدمت وطن پوره اجرا گردید که این اقدام از درک بلند مسئولیت شناسی و روحیه وطن دوستی جوانان درک می‌دهد. خرسندآور است که تمام جوانان ناحیه ما به صف قوای مسلح تاجیکستان سفربر شده ایستادند. نقشه ناحیه را در روز یکم اجرا کرده ایستادند. خدمت وطن این مردانگی است. از تمام جوانان ناحیه و ولایت خواهش به آن میکنم که آمده در صف قوای مسلح تاجیکستان خدمت کنند وطن خود را حمایت نمایند. در قسمت دیگری چاره‌بینی برای این جوانان که بهر حفظ وطن به قسم‌های حربی و نظامی مملکت شامل می‌گردند خوانی ایدانه آراسته گشت. گسیل نوازکاران در ناحیه فرخار ولایت ختلان به انعکاس واقعی روحیه خویشتن‌شناسی و وطنپروری صورت گرفته آن در ورزشگاه مرکزی ناحیه به طور خاطرمان و تنتنوی صورت گرفت. فضای مناسب چاره‌بینی که از سیمای درخشان و پرافتخار دعوتشوندگان و والدین آنها جلوه می‌داد بیانگر این حقیقت است که هر نفر آنها را امروز با امر دل و محبت به مرز و بوم تاجیکستان راه خدمت را در صف قوه‌های مسلح مملکت انتخاب کردند. من بسیار خرسندم که در گسیلکنی دعوت شونده ها اشتراک دارم و 2 نفر نبیرهای ما در همین صفی دعوت شونده ها ایستادگی هم به خدمت مادر وطن می روند. در حق نبیرهامان دعاگاه هستیم که صاف سلامت مثل برادرای کلانیشون خدمت با سر بلند ادا کرده به پیش پدر و مادر و اهل بیتشون با سر بلند برگردن بیاید. در جمع آمد تنتنوی در ناحیه فرخار ساکنان و مهمانان، استادان و دانشجویان، خوانندگان، جوانان و زنان، سابقه‌داران مهنت و والدین دعوتشوندگان با شعار و آوازه‌های ترغیب کننده مقدسات ملی و گرامی‌داشت ارزش‌های والای انسانی اشتراک نمودند. محض توسط راه‌اندازی نمودن کارهای ترغیباتی و تشویقاتی در شهر و نواحی کشور امکان می‌دهد که جوانان با ننگ و ناموس با پشتیبانی از سیاست پیشگرفته رهبریت مملکت آمادگی همه‌جانبه خود را برای حمایت خاک مقدس کشور اظهار نمایند. تشبث اختیاراً حاضر شدن جوان پسران به کمیسریات حربی ناحیه فرخار برای ادای خدمت حتمی حربی در صف قوه‌های مسلح دلیل آن است که امروز جوانان ناحیه از سیاست خردمندانه و دوربینانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان پشتیبانی می‌نمایند. یگان مانع صنعی و عنصرهای بیگانه نمی‌تواند سد راه جوان پسران با ننگ و آر ناحیه فرخار گردد، زیرا جوانان دلاور و تهمتن ناحیه با عزم و اراده قوی و شکست ناپذیر این تشبث را پیش گرفتند. با خواهش خودم به خدمت مادر وطن رفته ایستادم. می‌خواهم که خدمت مادر وطن را سربلندانه اجرا کرده و پیش پدر مادر خود باید سر بلند برگردم. در زمان صاحب استقلال کشور در برابر دیگر ساحه‌های خواجگی خلق اینچنین شرایط بود و باش افسران و سربازان و تامینات مادی و تکنیکی ساختارهای قوه‌های مسلح مملکت بهتر و خوبتر گردیده در این سمت یگان مشکلات و مانعی وجود ندارد. والدین دعوتشوندگان مطمئنند که برای حفظ خاک مقدس وطن عزیزمان فرزندان واقعاً با وقار و جسور و وطن دوست را تربیت کردند که برای ادای خدمت حتمی حربی آماده می باشند. از آن خرسندم که فرزند آخرین خود را به خدمت حربی روان میکنم و امید دارم که
فرزند من قرض وطنداری خود را با سربلندانه اجرا میکند و با سر بلند به خانه برمیگردد. جوان پسران خدمت در صف قواهای مسلح کشور را چون نشانه عالی شرفمندی، مکتب متانت و مردانگی و دلیری و با همتی می‌حسابند. اجرا شدن نقشه دعوت بهاری در روز اول از آن گواهی می‌دهد که جوانان باننگ ناحیه فرخار احساس مقدس حمایت خاک وطن را بالاتر از همه ارزش‌ها گذاشته، آمادگی خویش را برای حفظ سرزمین اجدادی نشان دادند. چون عنعنه همساله به جوانانی که کورس‌های کوتاه مدت رانندگی را در تشکیلات جمعیتی مددگار مدافع ناحیه ختم نمودند، در وضعیت تنتنوی به آنها شهادتنامه رانندگی سپاریده شد. همزمان بهر خوش و خاطرمان گذراندن این معرکه مهم سیاسی، برنامه رنگین کنسرتی اهل فرهنگ ناحیه فرخار با سرود و ترانه‌های دلاشوب و وطن دوستانه پیشکش گردید که به دعوت بهاری جوان پسران به صف ارتش ملی حسن و تراوت دیگر بخشید. روزی даъватшаванда дар доираи оғози маъракаи даъвати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳри Турсунзода низ дар сатҳи баланд баргузор шуд. Бо такя ба сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳуввияти миллии мардум аз ҷумла ҷавонон дучанд гардида баҳри ҳифзи марзу буми кишвар ва пойдории сулҳу ваҳдат омодагии ҳамаҷониба зоҳир карда шуд. дар рӯзи даъватшаванда 130 нафар ҷавонони худогоҳу ватандӯсти шаҳри Турсунзода аз рӯи майлу рағбат ва рӯҳияи болида барои пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба комиссарияти ҳарбии шаҳр ҳозир шуданд. дар ин рӯз бо ифтихор аз иқдоми меҳанпарастии ҷавонон аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳукумати давлатии шаҳри Турсунзода чорабинии тантанавӣ ташкил гардид ки дар рафти он бо изҳори омодагӣ барои адои хизмати модар ватан иҷрои рисолати шаҳрвандӣ баён карда шуд. дар рӯзи нахустини даъвати баҳорӣ ки ҳуввияти миллии мардум баръало эҳсос мегардид, навазкарон баҳри ҳимояи арзишҳои миллӣ ва устувории пояҳои давлатдорӣ ба сафи артиши миллӣ сафарбар шуданд. зикр шуд ки мустаҳкам намудани рӯҳияи низомии сарбозону афсарон, ҳифзи ормонҳои абадзиндаи ватандӯстӣ, эҳтиром ба муқаддасоти ватан, ифтихори миллӣ шохаи асосӣ ва муҳими корҳои тарбиявӣ дар артиш маҳсуб меёбад. афсарону сарбозони шуҷои мо пайваста дарк менамоянд ки дар иҷрои вазифаҳои хизматиашон бояд ҳамеша ҳушёру зирак бошанд ва ҳаргиз фаромӯш накунанд ки фазои орому осудаи имрӯзаи Тоҷикистони соҳибистиқлол бар ивази ҷони садҳо нафар ҷавонмардони бонангу номуси миллат ба даст омадааст. воқеан ҳаёти осоиштаи халқи маҳбубамон маҳз аз самараи хизмати софдилонаи ҳар як хизматчии ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бармеояд. ҷавонони имрӯза бояд ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии онро чун вазифаи муқаддаси шаҳрвандӣ ва қарзи ҷонии имонии худ бидонанд. пешниҳоди чорабинии фарҳангӣ ки муҳтавои он иборат аз шеру сурудҳои ватандӯстӣ, шуҷоат ва ҷавонмардӣ буд, мақбули иштирокдорон гардид. بیننده‌های گرامی، چنین بودن خبرگزاری‌هایی که تا این لحظه همکاران ما آماده نمودند و منظور شما نمودیم. سلامت باشید.